дӯстони азиз ва дугонаҳои меҳрубон, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. Умедвор ҳастем ки ҳамаи шумо хуб ҳастен, саломатен. рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. чӣ хеле ки мебинен ҳаво мода беҳад хушрӯ, офтоб ромадагӣ, то ҳозира борон бориде сабуд ҳозир бошад монд. ва ман хостам ки ҳамин як видеои саволу ҷавоб кунам ҳамроҳи шумо, зеро саволҳо бисёр буданд дар комментарияҳо. ҳозир боша нами корои хонара карда ҳамроҳи шумо камтар суҳбат мекунем. ман ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонам. саволҳо бисёр буданд, ман ба якчанд саволҳо ҷавоб нагардондам, зеро хостам ки ҳамин саволҳоро ҷамъ карда як видеои саволу ҷавоб кунам. марҳамат, то охири влог бо мо бошед ва ба шумо тамошои хуб. анаиҷа бошад дӯстони азиз, ман аз қафои пухтани хӯроки шом ҷада камтарак шӯр подохтагиам. боз на чизои салатам тайёр кардаги, иншоалло салат мекунем. акун мегзарем ба саволҳо. саволи якум: дар бораи худатон маълумот диҳед. аз ҳама саволе ки бисёр додед ин буд ки дар бораи худатон маълумот диҳед. чанд сола ҳастед, номатон чӣ аст ва чанд фарзанд доред ва аз куҷои Тоҷикистон мешавед? ман номам Парвона, 22 сола, аз тарафҳои Айнӣ мешавем. касе ки аз Айнӣ бошад, салом, ҳатман комментарияда нависен ки ман фаҳмам ки ҳамшаҳриамам мара тамошо мекунад, видеои моро тамошо мекунад. чанд фарзанд доред? ман якта писарча дорам. чӣ хеле ки видеомда мебинед, якта писарча дорам, номаш Мансур, 1.5 сола. саволи дигар: дар куҷои Душанбе зиндагӣ мекунед? чӣ хеле ки гуфтам, аслмон аз ноҳияи Айнӣ, вале дар тарафҳои 33 микрорайони Душанбе калон шудагем. Маяковский боз бисёртараки гаи меганша, анам тарафода калон шудагем. мегзарем боз ба дигар савол. шумо чанд сол шуд ки дар Корея зиндагӣ мекунед ва аввалин маротиба кай омадагед? мо аввалин маротиба соли 2018 моҳи ноябри соли 2018 кати шавҳарам омадем. Кореяда қариб ки 1 сол зиндагӣ кардем. баъд боз Тоҷикистон рафтем. ман Тоҷикистонда истодаму шавҳарам Корея омаданд. Тоҷикистонда боз қариб ки 1.5 сол дигар истодем. баъд инамин моҳи январи ҳамин сол бо Корея омадем. ҳамагӣ ҳисоб кунем, қариб ки 2 сол мешавад ки Кореяда зиндагӣ кардагем. саволи дигар ин аст ки дар кадом шаҳри Корея зиндагӣ мекунед? мо чӣ хеле ки видеомда ҳастай, дар шаҳри Дэгуи Корея зиндагӣ мекунем. шаҳри Дэгу ин яке аз дуюмин гӯем шаҳри калон дар Корея ба ҳисоб меравад. дар шаҳри Дэгу зиндагӣ мекунем. саволи дигар ин буд ки забони корейския медонед? забони корейския уқа хушрӯ намедонам. ҳозир боша аз қафои ҳами омӯхтани забони корейскӣ гуфти худмона ҳами чапай рустам, каму беш ҳами гапҳои осон ам хеле чизошам медонам, аҳволи хушрӯ пурра гӯем намедонам. кӯдактон садик меравад? Мансур не, садик намеравад. ҳозирашта ман фақат машқ кардастам катишки забони тоҷикия нахстар ёдиам шаву баъд садик монам. ҳозирашта садик намеравад. шумо чӣ кора ҳастед? яъне Кореяда чӣ кор мекунед? ман Кореяда ҳозирашта хонашин. ягон кор намекунам, хонашин. саволи дигар ин буд ки нарху наво дар Корея чӣ хел аст? дар Корея хай нарху наво ҳар хел аст. мисол ҳаст чизи қиммат, чизи арзон. камтарак ҳами сабзавоту мевагӣ қимматтарак аст. назар ба дигар чизҳо сабзавоту мевагӣ қимматтар. саволи дигар ин буд ки дар Корея гӯшти ҳалол ҳаст? бале, албатта ки дар Корея гӯшти ҳалол ҳаст. гӯшти гов, гӯшти гӯспанд, гӯшти морғ, хулас чӣ намуд гӯште ки хоҳен ҳастай. ана магазиноштам мефурӯшад. фақат ки мо ҳами магазиное ки пешмонда ҳастай иҷода мисол гӯшт намегирем. фақат ресторанои узбекӣ ҳастай ки аинҷа гӯшт заказ мекунем. мисол гӯшт ҳар намуд приправа ҳам чизе ки мисол чизи тоҷикӣ гӯем хостем, ай ҳамо ресторанои узбекӣ мегирем. ай магазинои пеш боша намегирем. як саволи аҷоиб боз ин буд ки корейсо қурбаққаю ҳашарот ҳам хел чизо мехӯранд? корейсо на қурбаққа, на мор, на келас, хулас ягон намуд ҳашарот намехӯранд. и ҳамаш бофтай.
ман намедонам мардум ин саволоро аз куҷо мебиёранд, чӣ хел ба фикршон мераса, ки ҳамхеле чизоро мехӯранд. Хеле мумкин дар дигар давлатҳо хӯранд, мисол Хитой ё ҷода хӯранд, не ки ман боварӣ дорам, ки Кореяда намехӯранд, ҳашарот ҳамхеле чизоро намехӯранд. Мумкин хеле нами як намуд моҳиву намхеле чизо ҳастай, баҳрӣ ҳамхеле чизо ҳастай, мисол зинда мехӯранд, не ки ҳашароту қурбаққа ё хеле чизо умуман намехӯранд. Мардуми Корея беҳад мардуми бамаззахараканд гӯем, хучуна бисёр дӯст медоранд. Боз хӯрокашон дар тамоми дунё қариб ки машҳур аст. Чӣ хеле ки худ монда салатҳои корейскӣ ҳастай, янам хел чизошон бамаззаи ва дар тамоми хӯрокашон қариб ки занҷабила истифода мебаранд. Боз ҳаст хеле хӯрокҳои безанҷабило, не ки бисёртар тезира дӯст медоранд. Саволи дигар: иқлими Корея чӣ гуна аст? Иқлими Корея гӯем қариб ки монанди Тоҷикистон аст, фақат ки тобистонаш камтар серборонтар аст. Ҳамин як солда ҳамин моҳҳои июн ёки июл ёки август, яъне дар ҳамин 3 моҳи тобистон як моҳаш фақат боронгарӣ мешавад. Камтар боронгариш бисёр, барфам уқа намеборад, барфам борад ки заминда намеистад. Инам хеле қариб ки гӯем иқлими Тоҷикистон бар инай. Як гапамон боз савол доданд, ки масъалаи сатр дар Корея чӣ хел аст, яъне мумкин аст ки сатр бандем. Дар Корея то ҷое ки ман фаҳмидагим, то ҷое ки медонам, арзишҳои динира беҳад қадр мекунанд, яъне иҷозат наметиҳанд ки ягон дин поймол шавад ва бе мамониат шумо метавонед ки сатр бандед. Ман бисёр одаморо дидагим, бисёре аз тоҷикҳо, ӯзбекҳо ҳастанд, ки сатр мебанданд. Хулас бе ягон дилхавотилӣ сатр бастан мумкин аст. Бо саволҳо дар бораи чӣ хел ба Корея омадану дар бораи визаҳоям буд. Як кас савол дода буд, ки ман паспорти российскӣ дораму мешавад ба Корея омадан? Бале, албатта мешавад. Ҳатто назар ба паспорти тоҷикӣ дида, бо паспорти российскӣ омадан осонтар аст. Барои ҳамин шумо метавонед омадан. Нархи билети ба Корея омадантон чанд қа? Боз як саволи дигар ин буд. Нархи билети мо тақрибан ҳамин ба фикрам $1100 ёки $1200 ними қашта буд. Ману писарҷам ҳардумон ҳамқашта буд. Аз сабабе ки мо чартерин рейс кати омадем, барои ҳамин камтар қиматтарак буд нархаш. Мо чӣ хеле ки гуфта будам видеои пешинамда, Корея через Дубай омадем. Вақти мо омаданда через Турсия ё Дубай буд, аммо через Дубай омадем. Яъне Дубайда 24 соат интизор шудем самолётмона. Ва боз иҷа мехоҳам як саволи дигар да ҷавоб гардонам, ки дар ҳамин мавзӯи омадан, ба Корея омадан, як апамон савол доданд, ки вақте ки шумо ба Корея омадед, ба Дубай расидед, мисол визаи якрӯза гирифта будед? Не, мо визаи якрӯза нагирифта будем. Визаи якрӯза он вақте дар кор мешавад, ки ту аз аэропорт берун мебуроӣ. Мо тамоман аз аэропорт тамо 24 соат берун набуромадем, даруни аэропорта ждат кардем. Барои ҳамин визаи якрӯза нагирифта будем. Хулас, дӯстони азиз, ин буд каме ҷавоби саволҳои шумо. Умедвор ҳастем, ки ба шумо писанд меояд ва агар ки боз савол дошта бошед, ҳатман дар комментария нависед. Ман боз саволҳотонро ҷамъ карда бо яктаи дигар видеои саволҷавоб мекунам. Боқӣ саломату сарбаланд бошед. Худо нигаҳдор. ای مادری زارم سخن سر میکنی یا نه بیگشتم در غریبی ها تو باور میکنی یا نه ای مادری زارم سخن سر میکنی یا نه بیگشتم در غریبی ها تو باور میکنی یا نه بیگشتم در غریبی ها تو باور میکنی یا نه
سخنهای تو در گوشم، همه مهری تو در یادم. سخنهای تو در گوشم، همه مهری تو در یادم. کی بی مادر همه خوار است، تو باور میکنی یا نه؟ کی بی مادر همه خوار است، تو باور میکنی یا نه؟ ای مادری زارم، سخن سر میکنی یا نه؟ بگشتم در غریبی ها، تو باور میکنی یا نه؟ بگشتم در غریبی ها، تو باور میکنی یا نه؟ تو امشب آمدی خوابم، سرم را سیله کردی. تو امشب آمدی خوابم، سرم را سیله کردی. زیدی داری تو من شادم، تو باور میکنی یا نه؟ زیدی داری تو من شادم،